Рӯзадорони азиз, меҳмонои Рамазон муборак. Худованд рӯзу намози тамоми муъмину мусалмонҳои дунё ва Тоҷикистони мо ба даргоҳи фармояд, ки воқеан тӯли чандин рӯз аст, зиёда аз як ҳафта аст, ки мо дар ин ҷо дег барои саҳарихӯрӣ таом омода мекунем. Ва ин шабам низ ҳамин чиза омода кардем, дӯсто, баъди рӯзадоро, аммо ба ҳаҷми камтар нисбати рӯзаи пешина, чун ҳар чӣ қадар бисёр ош мехӯрӣ, дар дилатам мезанад. Хотир рӯзаш биринҷи 50 кило ош кардагӣ ҳастем. Худо кунад, ки дар ин кори хайр холисона бошад, ки чун хайри холисонаро Худованд ба даргоҳаш қабул мекунад. Ма дуогӯ ҳастем дар ҳаққи бобои повар ва шогирдашон қатӣ, ки бо ҳамин синну соли бузургашон нигоҳ накарда, омода барои ҳамин мардуми рӯзадор ош мепазанд дар ҳамин нимаи шаб. Давлатшон зиёда кунад ва инчунин Муҳаммад Юсуфа, повари ҷавона, Худо ончунон кунад, ки ҳамеша ошҳошон хеле пурлаззат бошад, таҷрибаи хуби повараи кӯҳна мегиранду ва инчунин бо ягон чи худашон изофа кунанд, то ин ки ҳамин таомашон бо лаззат ояд. Ки бинандаи аввалини мо Муродбек Ҳафизов ҳастанд, мехоҳам бигӯямшон, ки дар рӯи экранатон ду бор пахш кунед, то ин ки расми ман ҳамин чиз бурад, ҳамин чи бурад, лайк шавад, то ин ки бинандаҳо зиёдтар шавад. Гуфтиянд: «Салому алайкум». Ва алайкум ассалом, оғои Муродбек Ҳафизов, спонсори ин моҳаи гӯем канали мо, яъне ки интернетиша, худо хоҳад, ҳаминҳо ба ӯҳда гирифтагӣ ҳастанд. Зинда бошанд. Муродбек Ҳофиз гуфтанд, ки барака ёбед, худо хоҳад, савоб мегиред, иншоалло. Ҳарфи е не, ҳарфи ё қатъи минбаъд нависед, барака ёбед. Зиндаву саломат бошед. Тоҷиддин Тоҷиддинов: «Ассалому алайкум». Ва алайкум ассалом, дӯсти азизи мо Тоҷиддин Тоҷиддинов, зинда бошед. Муродбек Ҳафизов: «Салом ба ҳама расонед». Иншоалло, мана ба ҳамин шахсиятое, ки чӣ хоб бошанд, чӣ бедор, саломи шуморо, худо хоҳад, мерасам ба ҳар якое ки кас не, ки ҳамин ҷавона ман нашинохтам. Кудум ҳамту невери шумое, бобо? Сатторов Салоҳиддин: «Салому алайкум. Шогирди нав гирифтиянд, повар Ҷалолуддинро». Кия Ҷалолуддин дар инҷа? Шогирдаи Муродбек Ҳафизов: «20 бор мондам, намешавад». Чира лайка ҳамахе тирс тирс гуфтиам, ӯзбека тирс тирс дар экран ду тамахе пайҳам зане, як ҷудо ҷудо не, фосила нагузоред, тақ тақ ду та зане сразу. Ё ин ки дар тарафи дасти рост дар боло се нуқта аст, се нуқтаро пахш кунед, ҳатман мебурояд якта лайк. Хо дизлайк мехо лайк монед, дӯсто. Не ки як одам якта мешавад, ҳамон ба шояд шумо як бор мондагӣ ҳастед, дубора намешавад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Инҷа куҷо бошад? Инҷа аз тарзи гапзании мо маълум аст, ки мо мардуми Мастчоҳ ҳастем. Лафзи мо нисбати дигар ҷоҳо фарқ мекунад, не ки мо лаҳҷаи худамонро дорем, мисли дигар ҷоҳо. Аслан ҳар ҷо лаҳҷаи худаш дорад, аммо лаҳҷаи мо аст ин лаҳҷаи Мастчоҳ. Мо қарор дорем дар Мастчоҳи Нав. Дороб, ассалому алайкум. Бобо вайтон ғалтид. Раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ҳамсиф азизам, бобои Саид Аҳмад Ҳоҷи боборо салом гӯед аз номи ман. Бо муборак шавад ки падару модаратон навакак мо аз сафари хонаи Худо будан ҳозир овардем, рост ҳамин сари дег омадем то ин ки сӯзем ҳамин алоби кардем. Муҳаммадҷон хеле пучко сӯх хестем. Муҳаммадҷон зинда бошам. Ҳамун шериниҳо биёред, хобам мебарад ман акунам. Ҳам чизе ташкил аст ки Ҷалолиддин. Раҳмат. Дуо мекунем ки сед ҳамин чиза гӯем. Ҳамин вай барои ҳамин гирди дег оварда бошад. Бисмиллоҳ. Ба кулли мусалмонон моҳи шарифи Рамазон муборак. Омин. Сатторо хоб нестанд? Ба назарам хоб набуди. Андия Сатторов. Киам Сатторов? Шоҳзамон Бобоқулов, ассалому алайкум, брат. Туи и чӣ шудаста? Инҷо аз туи дида хубтар барои саҳарихӯрӣ рӯзадорҳо деги хайрия. Деги хайрия аст, дӯсти азизи мо. Раҳмат, тинҷ бошед, обод бошед. Мирзо Маъруф Назарзода, салом алайкум. Алайкум салом. Абдурраҳмон Каюмов, салом алайкум. Қапи як лаган лайка. Зинда бошед. Шашта кам. Мирзо Ширин Саломов, ширинира фаромӯш наменӣ. Албатта ҳар як чиз вақте ки чизи ширин мехӯред, Худо хоҳад ҳаракат мекунед ки суханҳои ширин занед, то ин ки мустамеъ, яъне шунаванда баҳра барад аз суханҳои ширин. Худо нигаҳ дорад шуморо барои ин сухани хубатон. Сергей из город Геленджик. Доброй ночи, друзья, братья, много вас. Вы самые лучшие. И вы лучшие из нас. Сергей. Доров, ҳазор раҳмат ҳамсинфи азизам Ҳоҷи Саид Аҳмад. Як бори дигар саломшон гӯед. Дилшод салом тун мегуд гӯед. Иншолло. Ҳоҷибо як каме хаста ҳастанд, каме гӯем истироҳат кардисоно. Эровине, селам, селам. Çok teşekkürler. Светлана Гунбоджи. Спасибо. Каримов Джуманазар. Джуманиязов. Салом алейкум, дӯсти бiriдар Таҷикистон ба пеш. Раҳмат. Ӯзбекистон бародарimiz Қаҳрамон Ҷуманиёзов. Создать опрос. Дар инҷа якта опрос мемонам. Хайр, мигзор дав нет чизе ки мемонед, лекин рақами якта вай мемонам. Карта мемонам. Касе хоҳад дастгирӣ мекунад, бо нахоҳад чӣ? چپگیری سه که به مادر Мачинский, салом алейкум аз Санкт-Петербург. Зинда бошед мардуми Петербург. Мачинский. Али Искандаров, салом алейкум ва алейкум ассалом. Светлана Гундо. О, Гунджо, спасибо. Эй, рахмат. Умар Умар, салом алейкум ба ҳамсинфои мо Тилло Муҳаммад Юсуф. Э, зинда бошанд, ду даст боло шуд. Боворам боло кард. О, селам, ва алейкум салом, добрый. Акбарҷон Юсупов, привет из Киргизия. Э, наши братья Киргизстан. Алга. Доктор официал, салом алейкум, ягон рӯз ягон таоми дигар тайёр кунед. Худо хоҳад. Иншоалло ягон чӣ мегӯд? О, ягон спонсори пурқувват ёбем, агар ҳатман ядек гӯшбирён мекунем, агар спонсор пайдо шавад. Чун дар ин торикии шаб бурдани шӯрбо каме душвор бувад. Чун равад дар роҳ шавад хунук, наояд иштиҳо то ин ки шӯрбо хӯрад. Қаҳрамон Ҷуманиязов, Аллоҳ қабул қилсин. Ҳар куни pishiryapsizlarmi Tojikiston birodarlar? Бале, ҳар куни pishyapmiz. Bugun sal kamroq pishdik. Chunki sponsorimiz kuchi mana shu taomga yetdi xulosa. Bugun bu kecha 50 kilo gurunch soldik. Акбарҷон Юсуф, можно вам вопрос? Конечно, задайте вопрос, если возможность есть, будем отвечать. Умар Умаров, салом аз номи Шероз Умаров. Зинда бошанд Шерозако. О, Шерозакоро Худо нигаҳ. Ман мешам. Чӣ мешед? Гап нест, суханатон наморад. Дар WhatsApp бироед, Худо хоҳад мукромпалаб мепазем мана. Бобо, таҷрибатон чӣ хеле дар мукромпалаб? Мукромпалаб мекунем. Зинда бошед, зинда бошед. Ин ҳамин ҳозир кадоми вай кардагӣ буд, хандон, картаро хандон. Мақсад барои чӣ буд хандонани ин карта? Агар худи мо бошад, худи мо ба истифода мекунем. Агар гӯяд ки ҳамин чиз ба бошад, мо ҳамин чиз ба ваяш мегирем. Умуман он хел ташвишаш нест дар ин кор. Кадоми 1000 рубл партофтагӣ аст. Бале, чизе буд гузашт. 440 87. Акбарҷон Юсуф, Таджикистан есть Жалалабад? Нет, у нас нету такой. Жалалабад, возможно, в Киргизистане. Да, Руслан? Жалалабад нест кто? Спонсор чанд сума? Кашк мешад? О, пул булса агар ҷангалӣ шурбо. Бобо, метавонед кашк пухтан? Тамом. Ҳамон ҳисоб китобаш кинед кашка. Нарх набоша, чақар расход мешад, ин ҳами доктор. 60 کیلو دو دنگ میمونیم دیگه با خیلی دیگه 40 کیلو 80 کیلو گندم так همه هرنگ بارین گوشت همه که روغن سه تا وای 4 تا روغن یا تغور پیاز من نمیدونم از این کشکار اقسام میگیریم. گندم چند پله بابا؟ گندم چند پله؟ گندم 4 تومان. 4 توم ضرب در 8 کیلو 4. 320 8 کیلو 4 320 80 کیلو. این ارزون می‌گردد دیگه. общий примерно همین 3000 میشه نه؟ میشد است شما میتونید وای کنید خدا خواهد علاقه میبرید با خدا خواهد تغریش میکنیم گم نیست главный مرادبек حافظ یک دعا کنید گذشت یک برادر گفت خدا هر کسی با کدام مقصد مرام در این راه در این ماه خیر و سخاوت و احسان چی مراد و مقصدی که داشت و کدام مراد و مقصدی که گذاشت خداوند قبول درگاهش گرداند و دستگیرش گرداند برای روزی رستاخیز روزی پاداش. من میگذرانمش دکتر من نور محمد زنده باشد آقای نور محمد که همون کینه حامیان مخلصش همون شما نبوده. کدام روز حامیان گفتم شما گفتید که شما مرا به کدام پرپوتید کردید گفتگی بوده. من میگم گم نیستم رمتون زنده باشید. ما اینجا مصلحت میکنیم همون چیزی شما را تغری میکنیم خدا خواهد کشک باشد کشک главный شما با گپ. علی قاضیزاده السلام علیکم و رحمت الله اکو نغز سلامتی خوب است خدا را شکر جیان عزیزم زنده باشی هر جا که باشی کسب کارت به خداوند برکات عطا کند. حرکت کن کار کن که زندگی تا پیش بری دوستی عزیزم یا برادر جیان عزیزم. فقط کوشش کن که موفق باشی در کدام سمت کار فعالیت نمیکنی فقط نیکیات رو مردم به یاد آورند. یعنی خواهی که نیک باشی در طرف نیکان باش. سلام من اکوی عبدالواحدم. تمام مرم تو سخن کنیم ما شما را نشناختیم اکو شما را نشناختیم. رحمت اکو جون رحمت انشاءالله. برگرد ما ماشین برگرد بس کن ایوه میخوادم من 67,000 ماشین خریدیم از مچه کنگارم من برگ ندارم دادرو این ماشین من زفیره مثلا نه بر نمیبرم شما را شناختم دکتر ز دکتر. Diyorbek assalomu alaykum Qashqadaryodan salom. Chuk salomlar bo'lsin Qashqadaryoliklarga. Kam bo'lmang tag'o. Ha ha ha. Ханда ту гирифтор додар ту мошин мин хести меган ки барабарак. Чу вай барабарак боша вай корхонаи хурди. Вая. Мана. Доктор официал иштиҳои соф. Шаҳриёр Файзуллоев аз Самарқанди Самарманд. Алейкум салом. Чун мекунӣ дода? Фаррух Тоҷикистондан салом. Ҳамага соғу саломат bo'linglar. Омин раҳмат. Hammaga bitta xohish bor mendan. Kimki meni tushunsa, ekranga 2 marta tirs-tirs qilib bir uring like bo'lsin menga. Tojiko bo'shad agar duttayi pay ham занед дар экран то ин ки барои хотири ҳамин дута ҷавони ҳозир истода ки чойи лимучой танҳо зада истодаанд. Зинда бошед. Меҳмоно аз худ якам чоруқ. Машраб салом. Бороться за свободу людей дастгирӣ барои чӣ ҳазрат як мефаҳмондед? Дар ин ҷо дастгирӣ ду намуд мешавад. Агар хоҳед дастгирӣ барои чунин хайрот фақат ҳамун вайша фаҳмондан дар кор ки як сума ним сума мепартед ҳамин кор масраф мешавад. Ва агар ки не чиста барои эфираи худат спонсорӣ барои канали худат яъне ки кистаи худам ба худам мегирамаш. Ин ҳамин чиз. Ҳамон хотир ҳар ду вариантам худо хоҳад кори хайр аст. Бороться за свободу людей. Машраб салом. Доктор бобои Саид Аҳмад аз номи ман салом гӯед. Иншоалло бо овози баланди ҷавҳарӣ сухан карда истодам ки ҳама мешунаванд дӯстон. Васили Қулиева. Васила Қулиева. Салам из Азербайджан. Вай. Салом, салом озарбойҷонларга. Машраб O'zbekiston. O'zbekistonga katta salomlar. Olg'a. Farruh, qozonda nima qaynayapti? Plov. Osh qilyapmiz. Sahar ro'zadorlikka saharga короче. Василия, вас любим и мы вам тоже любим, короче, mana. Diyorbek o'sha yoqda xizmat qiladigan aka ukalarga salom ayting. Ba pesh oshga baraka, omin, oshga baraka. Hammaga salom Diyorbekdan Qashqadaryolik akamizga. Shahriyor Fayzulloyev, alova past kuniton naz namishad ovqat. Иншоалло худаш паст шуда монд дӯстон. Mashrab, yaxshimisiz? Alhamdulillah. Sizchi? Fatma Ali. He from Tanzania. No. They from Tajikistan. Tajikistan. Ба пеш чиз мешавад? Ани. Let's go Tajikistan. Доктор официал кашка кай ба ташкил кунам? Пага худо хоҳад маслиҳат мекунем мо. Худо хоҳад бо хабараша через ҳоҷи Абдулвоҳиди Воҳидиён ба шумо мерасонем дӯстам. Қашқадарё салом, чук саломлар Малик Mana. Куҷо шу мебаред унора? Ош. Ha, osh bu pishyapmiz, osh pishyapmiz. Mashrab san qayerdasan? Menmi? Men Maschodan. Bir آب من ریزه گندم ریزه آب تو کندم ریزه یک تو باید کنه یک Qiyin budaydi ha kash. Voy neki ganda sahar sahar agar sira shembri iftor tayyor bir shab tayyor necha bir shab ey Voy doktor neki daxmasash qiyin budam як сутка ба мепухта. А як ҷо ҳезим намемона. O'zbekiston Andijon salom alaykum va alaykum salom. Like bosing do'stlar, like bosing. Mehmonlar kim kirsa, agar obuna bo'lmasa obuna bo'lsin. Mabodo biron videomiz sizga yoqadi inshaalloh. Oshi palov balе do'stam, oshi palov Andijon. سحر سر میکرده بری افطار ساعت 6 وقت یا اگر سال خون یاد هم را تراون میده. آوا یا تمام سال دشوار پس بود است دکتر. دادر من لاچره آورد که گرام برفته که کم چه لین به مورو رفت گه. آه دوستان دوستان مشکلی دور زمان میگذرد، زندگانی به همه سوز و زیان میگذرد. نگذارید زیناچاری، نفروشید زیناچاری که وجدان را. Машина собачка хештег собачка. Ассалам алейкум. Алейкум салом. Казахстан. Алға Казахстан. Murodbek чиба нестан? Ҳама тахмин монда шуда бурафт. Hello. Selo Abbas. Абубакр Сиддик. Где находится на это плов? Это плов находится в Таджикистане, в Сагдийском области, в Мачинском районе, в сельсовете Матча, в колхозе Саманян. А канал Боло. Я надеюсь, что я подробный, полный адрес вам передавал, короче. Hello, Эва Чеджабио? Чиз немистан инҷа? Hello. Чиз меша? Ey забон вай неста, англизи неста. Ҳамту. Эрхан Темел bu turkcha yozgan, короче. Mashina, rahmat smayliklar uchun. Панҷоҳ кило. 15 кило камтар будааст. Дар дига маҳаллаҳо ҳам ҳамин шаб бошиде? Болол адо шуд, я? Bu oy Ehson oyi. Этот месяц месяц Эхсан, короче. Мы раздаем ради Всевышнего Аллаха, короче. Для тех, кто пост держит. Çok teşekkürler. Çok çok teşekkürler. Bismillah. پناه شما هم بر خدا. محمد خواجه. مهمان هم مهرآباد. سلام علیکم. ماشاءالله. 100 человек на нас смотрит. О, опять 65 стал. Пожалуйста, друзья, дорогие друзья, друзья дига. Сделайте лайк, короче, дважды. Бисмиллах, бисмиллах. که دست نه نه توغری باشد تمام. خوبتر. من حال ممکن با به خبر اشیب نکنم. همتا؟ میتوب کنم. ها؟ ماشاءالله برکت میگیریم خدا. 40 56 77 90 طوریه. خدا شش کارش الله اکبر. ماشاءالله. بانو سلام علیکم. و علیکم سلام بانو. زنده باشه. یا تا لایک زنه خواهر عزیز. مهرآباد سلام. زنده باشم بچه مهرآباد. 50 کیلو دا پاستا کیلا. دا پاستا کیلا چیز گفت؟ Bu nima degani mashina? Что это значит? 50 кил да паста кила. Созе нама каса. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Зинда бошед хоҳари азиз. ها 50 килограмм рис. Шарофиддин чӣ гапай ака? Ака тенҷа. Дар фазои тинҷии оромии диёри мо, Тоҷикистони гулгулшукуфи мо, ош барои саҳрихӯрӣ баҳри рӯзадорҳо аз барои Худованди Зулҷалол. Гулҷон ош чандум участка иҷа? Якум участка. Агар шумо масчоҳ доне участка боша. Лахчапар шуд ҳозир. Лахчапар. Мана Санҷар шаб шаб нагуфта, рӯз рӯз нагуфта дар хизмати ман ҳамин дег аст дӯсти азизи мо. Бежан, Бежанҷон. Участки як дӯст хоҳари азиз. Гулҷон ош. Ма биём чӣ ба не? Касе ки хабардор шава биёяд акаи Гулҷон. Шарофиддин барои хизмат, барори хизмат зинда бошанд. Хизмат мекардиго дуо мекардиго ҳамашон зиндаву саломат бошанд. Биҷиқен лайка. Лайкора бизанем. Лайка ба шата бизанем. Топим топим. 81 нафар, 81 смотрящий, но те, кто лайк поставили, очень мало. Барои чӣ район съёмка намекунем? Хоҳари азиз, Худо хоҳад насиб бошад, ҳар як чиз, ҳар як вая фурсаташ расад, Худо хоҳад съёмка мекунем. Гуҷоша барои шумо именно съёмка кардан дар кор. Фақат ҷои хубиро гӯед. Албатта ҳаракат мекунем як наворе кунем ки маззан хоҳари азиз Гулҷон зинда бошед. Хоҳарон ва модарони моро Худованд дар ҳифзи амонаш нигаҳдор бошад ҳар ҷо ки бошанд. Албатта бинандаҳои канали ман аз қабили модарун хоҳарон хело кам аст, чун аксари бинандаҳои ман мардҳо ҳастанд. Тақрибан 2% бинандаҳои ман занҳо ҳастанд. Худо кунад ки сафи занҳо низ дар ҳамин бинандаҳои ман зиёдтар шавад. Кожа геде. Машина, что-то вы так комментируете, я вообще не понимаю, о чем вы пишете тут. Кожа геде. Бону барои чӣ район съёмка намекунем? Газ газу ака. Пешаи бозора бону. Чун худатон медонед масҷои мо, чун агар дар навор занҳо ғалтанд, шавҳарошон ё ки бародарошон, падарошон намехоҳанд ки ҳамин оилаошон дар ҳамин наворҳо биафтад, ҳамон моро ёфта сари моро гаран кардашон мумкин. Аз ҳамин ҳисоб мо хеле наворо намекунем. Шояд барои шумо ҳаракат мекунам, ягон ҷои хубиша видеои 1-2 минут 3 минута гузорам, то ин ки шумо низ ҳамин зебо манзари диёри худтонро тамошо кунед. Онур Туран селам. Çok selamlar Türk birodarımızlarga. Türk kardeşlerga. Guljon amin ya Rabbal alamin. Diyor Hafiz صبح بخیر بخیر مردمی سومونیان شریف زنده باشید حافظ. انشالله بانو خیلی سخن خوب گفته، چون مورم به همین چیز بسته. آنوتن نترسیز ستاره کیتاره osh osh plov pishyapmiz. Onur osh sahar ro'zaga ro'zadorlarga. Xo'ja xo'jami men? Meni ismim Muhammad Xo'ja, shuning uchun M Xo'ja qo'yganman kanalga. Умидов Ҷӯрабек салом алайкум мардум ҳама нас худоро шукр ранг бину ҳол пурс. Дӯсти азизи мо аз Англияи дурдаст моро нигоҳ доранд. Шаб шаб нагуфта, рӯз рӯз нагуфта дар пайи ризқи рӯзии ҳалоли худ ҳастанд. Худованд дар касбу корашон баракот ато кунад ва ончунон кунад ки ҳамин дар корҳои хайр кӯшиш кунанду дастгириро фаромӯш накунанд. Мардум лайка занед. Ӯзбек пилави, тоҷик пилави, тоҷик пилави. Ҷӯрабе нағзӣ умин раҳмат. Аз кинг Азербайҷан аш тоҷик аш. O'zbeklar Türk selam olsun bütün Türkiye'lere. Çok teşekkürler. Çok selamlar. Onur Türkiye. Tacik pilavı yok. Nega yo'q? Mana bor-ku. Azi King rahmat salom. Tojikiston olsun. Azerbaycanga ham salom olsun. Ҳомидов Ҷӯрабек раҳмат созӣ диёр номероро навис. Тарзи нависини рақамҳо дар инҷо танҳо бо ҳарфҳо мешавад. Яъне ки як ҳарф як сифр, як ҳарф як сифр менависед, ҳамон шахсе ки рақами шуморо мехоҳад бигирад, рақаматонро мегирад. Дӯсти азизам, атак ҳам хеле рақами пурра нависта намешавад. Одилбек Нарзиев торт нашуд хоҷам. Марам ту бо пули кам чаро шавад торт? Çok teşekkürler. Adilbek abiga. Ба зур расидем дӯсти азизам. 86 нафар бинанда дорем, аммо лайкҳо хело кам аст. Торт фақат аз шумо мешавад дӯстони саховатманди мо. Мо ҳамин худаш истодани мо торт аст дар инҷо. Салом алейкум. У вас в Таджикистане есть Курган-Тюбе? Да. Это южные стороны Таджикистана. Курган-Тюбе. واخد مثل شرقیش میخواد Ya 50 kamrut ki. 50 گرفتم. Şu دیگه نیستم. Мой имя Сабит. Хорошее имя. Сабит – это хорошее имя. Нумон ибн Сабит. Ханафитский. Ош тайёр шуд, вале ош канда истодан. Тайёр шудан худоха. Ё я бор дига туяш мекунем. Гулҷон тақсим мекунӣ ё одамо худшон меоянд? Вале худшон омода мебаранд, аммо тақрибан 20 хона ҳаст дар инҷа, аз беморон сар карда то шахсиятҳои хулоса шахсиятҳое ки наметавонанд омадан, ба ҳамонҳо мебарем. Ҳатто дигараш омода мебарад. 929 сосед 36 48 10. У меня были друзья таджики. Сабир супер имя. Сабит это супер имя. Супер имя это Мухаммед. Но у вас тоже хорошее имя Сабит. Казахстанга Олга. Вақт фақат як қишлоқда. Инҷа касе хабардор шавад, омода ҳамин дег мебарад. Хел вай махсус нест ин ки гӯем фақат барои як қишлоқ. Ин касе хабардор шавад, барои чӣ эфир мекунем? Чунки аввалан ташвиқ аст ин барои ин корҳои хайр. Атак касе дарёфт кунад, дигар бурда мехӯрад. У нас сейчас соат нечи? 2 часа. По таджикскому времени. И у нас 2, короче. 929 сосед 36 48 10. Ҳоҷи Акбар Валиев, салом алейкум, ако барои мо як ош фиристуне, мо дар Казан, Россия. Моро ҳамтуне. Кош Яндекс еде кор мекард, барои шумо гусел мекардем. Соат нече? Соат 2. Безеб кард. Обарезед, яно. Инҷара обрезед ки бутун, оҳ, оҳ. Патинко бутун месӯзад. Як пар патинко дорам, холос. Вале як аз ваъдам дода, маълум накард ё. Об бисёртар резе бачо. Нест эгу лахти ҷигар. Лахти ҷигар нест. Оши мачо барои бачо. Биё, дер нака, ака, дер накун. 2 ночи, да, соат нече, 2 ночи. Вы сейчас будете есть плов? Да, сейчас раздадим весь этот плов. Потом, если останется, сами будем кушать. Если нет, тогда домой пойдем и чай с хлебом, короче. За молоко. О, и молоко. Крутап, знаешь, такой еда у нас, национальная еда, крутап. Очень вкусно. Ай, куни птинка сухро надода. Ну я лахши куни урвяш. Хави алобуш кишен манам ту. Одилбек Набзиев. Мавлонбек ҳастам, ман як торт гирам. Мавлонбек ҳа дегшӯӣ мебиёд фақат. Фирӯз ош шида ош, бале дӯстам, ош шида. Ин уже дами дамаш партофта, дами дамҷон. Инҷа дами дамҷон. Чиз чо? Зира чо? Ки рехта зира? Дилмурод Обидов аз Москва салом. Э, зинда бошед мардуми Москва. Имомалишон тинҷи хубе, коро зуран, чӣ хел бизнесо рафтост ми? Мошалло, мош. Имрӯз нигоҳ кардам пеши вайтон расо талпи вай буд. Харидор. Ҳа, иле аннуми канали мо чанд кас рафт? Худо хад паго. Аз Сургут салом. Ва алайкум салом. Лимучой буд, зира шуд. О, лиму тахмин набудааст, кадом бачаҳои ёш зира рехтааст. Не поздновато ест плов, желудок жалко. Короче, ми қуркардагӣ. Наши желудки перенастроены, короче. Вот тяжелый еду кушаем, и целый день с этой силой плова, короче, мы будем ходить, работать, жить весь день. Одилбек гӯяд як торт. Одилбек давлати худо зиёда кунад. Просто ҳозир ҳам бачаҳои тортхӯр худо хад пага ташкилаш кунем. Чӣ хела Одилбек ако? Просто прикол кардем. Пага худо хоҳад анум Имомалишон чун имрӯз хеле хурсанд буданд, имрӯз дидем мо клиентошон ранги муру малах борем матроло зер кардагӣ буд. Худо хоҳад паго як торти идеал мебуронад, чтобы кор идеал нашавад. Оля бинем вай нишад ки Муродбек Ҳофизов, манам нигоҳ кунед, баҳри шумо е шер шери наравинем, саравин, саравин. Мамар хуҷая. Ҳо. Не, Муродбек як гапам рам ту. Муродбек гапшу якта отказ намекунад. Наметуна отказ кунӣ. Гапшу якта бошад, як отказ кун наметуна, чун мефаҳмам. Зинда бошед. Шин шин ҷура шин. Бача ки мешти? Нашинохтам. Саид Камол акҷо мешти, чеҳрат вообще ба одами инҷа монанд не. Дуюм участка акудум қишлоқ. Ғузняи? Птингод майду майду. Ҳа? Ғузниё аслан ва почкошон калон калон мебиёд. А канал боло, а канал поён. Манам Ғузня. Фирӯз, отлично говорите по-русски. У нас же в школе научат нас русский. Второй язык, самый популярный язык, это русский язык у нас. А еще узбекский тоже. Музаффар Саидов, бачаҳои Масҷоҳ, салом, зинда бошед, мардуми сарбаланди Масҷоҳи шариф бо суханҳои пур аз шарифу шарофат. Дӯстон, лайкора занед, лайкора лайк мезанед, лайк занед, ду бор дар экран ҳам тарс тарс карда занед, дохал як лайк мешавад. Ин хеле буромад ку ба ҳисоб, яъне ки ду бор подряд занед дӯстон, то ин ки видео бинанда зиёд. Фирӯз, чаро сообщениро удалить кардед? Ба фикрам он ҷоро хато навистед. Отлично, отлично навистед. Ҳами чояш ҷӯшидагия? Ҷӯшидагия. Майла, каниан ки якта шавад. Э, худам стаканам биёрам. Гар ту хоҳӣ чой хӯрдан. Ойбек фурунде. Ҳоҷи Муллотолибе буровардем. О, не ки ҳамон киси буровардам, не ки ҳамон киси зиёрат накардам. Ши ши ши. Ҳамон киси зиёрат накардам. Ман хоб будам дар мошин, оно дар дига мошин шиштан, гуфтанд ки бурафтем. Баъд газ зер кардем, оно пеш расидиму ман саросема инҷа фурундам. Куҷо дар шаб фақат садай мекунӣ. Мана дӯсто, баъди шумо чой лиму чой бо маззаи зира. Оҳ оҳ оҳ. یک خوب پیار می‌کنه. این گوشت اختیاری شما. 10 کیلو میگیره، خوب 10 کیلو میگیره. خب 10 کیلو. 10 کیلو استخون میگیره. تمام. نخود نمیپزد. اگر در دیگر جا پزد با عدل نپزید. عدل نپزید نکن. خودم زده کن. میگی 4 کیلو میگم 2 کیلو ده. ای بابا. یا او باز کس میکنیم کیا؟ و یارز گفت که در کار باشد. بچه‌ها دیدی باز کس میتین 5 کیلو میگم میپزد. میبینیم ده هر کیلو تقسیم میکنیم تو. انا حساب کنیم چند میشه. گل محمد کریمزاده، نوش جانتان اکا، زنده باشید. بر شما یک استکان چای پر از نبات، آنچنان شیرین است که در وقت نوشیدنش گلوی آدم میسوزد، گویا اینکه عسل چای باشد. 80 کیلو زنده باشید. زنده باشید اکا گل محمد، خدا شما را نگهدار باشد. به نظرم در خود کم یا پولشه یا ونگریا. چی؟ نه. تمام مایگ میکنیم. میبرم مخلا مایگ میکنم. اون مایگ میبرم. تازه میبرم میبرم این موتوره. اینه اونو درن آرد نداره. این موتوره میساخمون. این موتور نداره. چند کیلو گوش میره؟ 10 کیلو گوش. 80 کیلو. گوش 10 کیلو گوش. یا 10 یا 15. 15 کیلو. 15 کیلو. 10 کیلو 1200 سوم. زنده باشد مردم لاتویا. خونه خورده کستون چما نپوشیده. رستم سلام گوی، سمبوسه هست امسال نیست سمبوسه. منم بیرحم شما. Самир чӣ гапа инҷа? Диёр ин чиз тарифа? Муродбек Ҳафизов отказ тамом. Ҷои корхони акор холӣ кине дӯстон. Ако чӣ бо худотон ваён мекунед? Инҷа вақте бошед ки Худованд худаш дисода ки буду набуд. Самирҷон инҷа масчо ва барои саҳрихӯрӣ ош омода шуда истодааст. Ҳозир дар дама компрессор дам кард, ман як хел дам кард оша. Худо хоҳад дар лаҳзаҳои наздик ин оша лах мекунем. Касе барасад, касе ба не, чун имшаб оша камтар кардагӣ ҳастам. Дар куҷо инҷа? Инҷа масчо дӯсти азизам, мегафон ҷура. Гулмаҳмади Каримзод, Муродбек Ҳофизов, ҳамон номери ватсаптона нависед. Дӯстои азизи ман, касоне ки мехоҳанд бо якдигар рақам передават кунед, як масалан А нависед, дуюмаш як ҳарф нависед, як цифр ё ду цифр, бо як ҳарфи дигар нависед, бо як цифри дигар, ҳама хел рақамтон ба дигар кас передават мешавад. А так рақами пурра намешавад. Самир, ох шерони масҷо, салом аз Кӯлоб. Зинда бошед мардуми сарбаланди Кӯлоб. Эй ҷон шавара. Диёр Ҳафизов, дар ҳамин номер ватсап дорам. Зинда бошед. Самир, шумо тоҷикистон, тоҷикони нарен. Шумо низ мисли мо ҳастед, дӯсти азизам. Ба ҳамин бародарон ҳозир салом аз Кӯлоб расонед баланд. Ҳаматонро дӯсто, бародари кӯлобии мо салом гуфта истодааст. Зинда ва саломат бошам. Самир, лайк занед дӯсто. Ҷиан, куҷоро холӣ мекунӣ? Сахт гарм шудӣ. Бо нусӯзӣ. Сомон. Дар так чиза ҳеч неста. Сомон, ассалому алайкум мардуми шарифи масҷид, салом аз Хуҷанд. Кадом қишлоқа инҷо? Инҷо қишлоқи Сомониён, якум участка. Сомонҷон, зикр ва ош. Самир Сомон инҷа омоди. Мен сурат гирифтан хеле. Ки сурат гирифтан мана? А куҷо сурат гирифтан дар Ойбек? Аҳсан, ман гумон кардям кӯҳистона. Не дӯстам, инҷа масҷои ҷои ҳамворӣ. Зикр, аҳсан, хӯроки дӯстдоштаи ма. Зинда бошед. Шеринар, лали лали хӯрм. Э ош шавад акае. Зикр, ош шавад, лали лали бухӯр. Сомон ҳо Самир бра, зинда бош. 929 336 48 10. Сомониён ба пеш. Имом Алишон, ба подписчикоту зиёд шуд, содия? Чихан каналтон а хабар намегире? Вай оянда вай да бозор. Ранги бой Меликшо мол бозор доран ку вай бозори шумо мешад. Фаҳмиде? Ҳамин хеле ки бой Меликшо? Не. Он кас бозори ҳақиқӣ доранд, шумо бозори онлайнӣ. Тамоми масҷидҳо гаштам, лаҳҷаро ҳам медонам, шогирдам дорам аз якуму шастка. О брат мебудум, намехандидим хохартум. Хоҳари азиз, хуш омадӣ. Тамоми масҷидҳо гаштам, зикр шарманда дали лали бихӯрам. Духтарон набояд бисёр хӯранд. Хаку ба духтаро хӯрандам ки чун онҳо аз саҳар то шаба кор зиндагӣ бар дӯши ҳавайҳо шудагиаст, корҳои хонаву дар, фарзанд тарбияш, дидани падару модар, хусуру хуштоман, бутун кора амон ба ҳеҷ гам надорад. Бисёр хӯред. А боши Зафар, Зафар зикр эл. Бо духтар бузургӣ бо аҷоибот мегузарад. Сад рост акаҷонам. Самир зикр дар каҷиҳои ин ҳами оғои Самирҷон ҳами сообщениҳоя нанависед. Ман ин хели сообщениҳоро наместа удалить мекунам. Ҷои вай нест. Мабодо мебахшед агар сообщениятон удалить кардам. Сомон ҳамун кепкадор Мирзоғанӣ неста? Пас чӣ акои Мирзосафар хушрӯ дида намешавад. Ин ҳамун дар угл истодагӣ? Не. Акои Муродбек шонан он кас. Раҳмат Самир, сози хубӣ. و همین به خدا که بازم دیگه نکردم دیش دیویژن نکردم باج بابا بی نه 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 قزقیش هم نموده همین بابا جان خدا گفتی که نه بعد Зафар чанд кило оша? 55 кило ош кардем. Кадом рӯз 70 кило буд, 65, имрӯз 55 кардем, чун ба назарам тақрибан аз як ҳафта зиёд мешавад ки пайҳам ҳаминҷа дега монда истодем. Ин шаба спонсори мо 55 кило аз зӯраш расид. Самир админ ок, зинда бошӣ Самирҷон. Зикр алҳамдулилло хубум, худо нигаҳ дорад. Худо соз бошӣ. Шинохтӣ оша каше Рома. Мулло Ҷафар Ғуфронов, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Не, нашинохтум. Риштҳои байни набот. Азизон зинда бошед бародаро. Ар ришти байни наботе. Яке аз ҳамин зориҳои мардуми сеюми шастка. Банки асал мегӯянд. Ане ки бо агар сахт нақс гӯянд, мегӯянд ки ва пенсилине. Агар вай гӯянд хунук бошед, мегӯянд ки моҳи январ. Зинда бошанд мардуми Масҷоҳ ва инчунин сомон. Ришти байни нубот. Зикр ма я таваққат ош дар дорум. Иншоаллоҳ насиб. Акун намедонам шумо дар куҷо бошед хоҳари азиз, хайр ба ҳар ҳол дуо мекунем ки Худованд қодир аст дар ягон гӯшаву канор ки ҳастед насиб кунад ки алон барои шумо даратонро тақ-тақ карда гӯянд ки ин ош барои шумо аст. Худо кунад инчунин бошад. Обид Латипов, салом алейкум. Аз шаҳри Тюмен ҳама ба салом гӯед. Анис бачи доктор Асрор. Дадададам. Ошхара бераҳмаш. Аке Мирза азиз. О ҳоҷи бобо. Ҳоҷи бобо, як дуо кунед набератон ҳам как раз салом гуфту шумо ғалтидед. Дар ҳаққаш дуои нек кунед. Омин. Ман Обиҷон боз чикор кунам? Ина ҳар ки ва инхе туғри намебиёд, дӯсти азизам. Ин туғри гирифт. Самир, зикр ки шумо? Абдуманнаб Ахмедов, салом алейкум. Зафар, Зафар, и дар инҷа чӣ гап боша? Инҷа дӯстам оши саҳрихӯрӣ. Фаҳмо нашинохта бошӣ. Таға бугунам ош ма, бугунам ош, таға. Подписчикои оши онлайн додесен. Барои подписчикои оши онлайнӣ ва касоне ки дар прямой эфир омада иштирок мекунанд, онҳо мебаранд бо худ. Соат чанд рӯза мегӯянд? Соат даҳанбандӣ то соати 5 саҳар аст. Самир зикр, хай бугӯ кен. Абдуқодир Меҳратуллоӣ, чӣ гап боша? Оши саҳрихӯрӣ. Инҷа Самир матра шинохтум, баса, зинда бошӣ зикр. Раҳмат акаҷон. Рамазон Маннонов, чӣ гапа инҷа? Оши саҳрихӯрӣ. Хайрот. Самир зикр, ахелим намефора. Хай таваккал ба Худо, зинда бошӣ. Барои дуои ҳоҷи бобо. Зинда бошам ҳоҷи бобо. Салом бошед, некира аз Худо бинед. Одил Латипов Анис. И Тоҷикистон. Бале дӯстам, Тоҷикистон масҷо. Ягон садақа ҳа, не хайрот. Муродбек Ҳафиз бобоҷон, салом гӯед Содиқов. Дидидидим. Саломат бошед. Муродбек Ҳофизов. Писари ҳоҷи Сафармаҳмуди агроном. Дӯстам, дӯстам, салом. Чук саломлар bo'lsin. Katta salomlar. Ha, чук tashakkurlar. Ба хитоиро ҳам гӯед. Вайншан хо. Ha, вайншан хо. Ҳа. Михаил мешад Добрый вечер, гуфтега. Добрый ночь мегӯям. Кухто, то шаб бахайр мегӯям. Ё саломи шаб мегӯям. Ва ҳар як бо маъно дорад. Нихош мешад, дӯсто салом алейкум, абишнево. Зикр дая Зафира гап задеста биден ку. Вайншан хош мешад, саломи шаб. Агар оша кашидан як копияи ош партем. Дӯстам, запис экрана мекунед, дӯстам, худо хоҳад тоғриш мекунед. Хеле чизе напарто, дуд карда меистад, чашмои ман месӯзад. Амир рӯз ми? Таҷ сомон соат чанд мас? Соат 2:24 аст ҳозир дӯстам. Духтур мегӯянд ку нағзи тинҷед мегӯем ку онорам дора хитобиёро. О, хоҳари азиз дар наздикӣ мебудед, сабоӣ мекардед. 10 сол кор кардам худоро. Самир, ахира шуморо шинохтанд хоҳари азиз. Рамазан Маннонов, бас банда ҳа, не дӯстам, басманда не, масчо. Қариб ки бо мардуми басманда лаҳҷаҳои мо қариб ки якхела аст. Аз ҳамон ҳисоб шояд шумо моро аз мардуми ғончӣ, аз деҳаи басманда гумон кунед. Ғолиб ин яке аз мутасаддиҳои наводчои гирди дег бо фескаи сафед. Чӣ рафтун дидаку? Ҳа, ҳамин бача ҳамин дурғулар сар дод. Чӣ? Омад омадат гардам, қадду қоматат гардам. Нависен, дӯстон, нависен. Нависен. Фильтр чата интересный, все сообщения, в том числе со спамом. Доктор, рӯзи ҷумъа кашка ташкил мекунам, иншоаллоҳ. Насиб. Инҷа як гала медурод, ранги якум моҳиё турбо меғалтам. Боя мебурам, мебурам. Зафар, Зафар, э бародар, ман намиём. Салом, оши чанд килои? 55 кило. Кам кардем, кам кардем, дӯстон. Шинохтам, ҳо. Гӯшт дорад ва ошҳо онҷо дида гӯшт майда карданд. Хе ош бегӯшт мешавад? Гӯшт набошад, дигар тухм мемонад. Неки гӯшт ҳаста. Ҳо. Ҳо, эфири я бача буд неки. Зикр дига бинамуд мешиносам та. Ош гӯшт дорад мебаре фаҳмо. Бону, кепки сафедпӯш акаи Наим неста? Не, ин акаи Ғолиб шона. Ҳо. Чӣ мехоҳад, чӣ мегӯяд ака? Изо нашидам. Рангшо сурх шуд. Самир бародари Масчо беҳтарин инсон, хизматам аз Масчо буд. Меҳроҷ бо як қаҳрамон буд. Размери пояш 49. Ва ғознӣ будааст. Размери пош 49. Ҳо, ҳастанд ин хеле шахсиятҳо. Манам писархола дорам, размери пош патинкақа намеёвад. Нестандартни. Кор ҳамина, як съёмка, як съёмка мекунам. Вай надорум, просто мехостам фаҳмам тамом. Музаффар Исмоилов, чо кардӣ акаҷон? Ина шиштем гирди дегда. Қаҳрамон аз Масчо қадаш 2 метр, размери поша наёфтан, берси бад кроссовка қати хизмат кард. Номаш Қаҳрамон. Зинда бошад Қаҳрамонҷон. 2 метрҳо фақат дар минтақаи дуюмаш аст мешавад, аз Ғузм. Қадаш 2 метр, мошоалло. Ҳеҷа. Не шеъротон пас эфири ман жалоб мефурӯд. Занг мезанӣ ман пула мепартам. Мегирӣ хишт рехтан. Худо му ёб. 10,000 як литр як тон об мегирад. 3000 4000 хиш мегирад. Худо бу як бу 20 литр об мебурд кишон худо. حالا همسایه میگفتش کوچیکی نیست یک طرف این طرف در حال میومد میگردم ما خاله سیم مقبی من دیدمش خب میگود بعضی میگود اگر باید میگود من نمیپوشم باید میگود پیش میگود کلف کنه سیم توره میگود چه کاری داشت اگر باید من اون چیزش میکنم میکنم نه ما باید اوم بیاد اگر خونه میگه کار دیگه کارش کنه. نه همین کل مون کند شغل سرکم اندرون شده مون تو خیلی برای نه اگر در کار نمی‌برم از نه بابا بابا بوی بودرینگو ها بودرینگ ریز کردم کنم. و علیکم سلام سمیر. نه چی بپرسم؟ بیرایستم بابا. Даниэл, салом алейкум. Ва алейкум салом. Зинда бошед дӯсто ки бобо дар болаи шине манам. Шине шине шине. Шине шине гарм шуд шумо хона хӯрдед. Бераҳмии паси парда инҷа ва то албатта рӯи одаморо нишон наметем, аммо ба ҳар ҳол чизое ки дар инҷо ҳаст инҳоро нишон метем. Бӯяш маро ба самти худ кашонид. Не, не, бисмилла. Ака шуморо янгам айхона бадар намекунад шаб қатъи ҳамин ҷа шумо. Шу дошта бошӣ узр Даниэл чӣ хел бача созӣ раҳмат. Не узр напурсм ман виноватаем. Ҳеҷ гап не Аллоҳ бахшам мо. Оши палав бале. سلام. оши наҳорӣ инҷа оши саҳари хӯрӣ наҳорӣ не наҳорӣ ин саҳар субҳ қатъ мешавад ина барои саҳари. Дониёр Бобохонов ош туи кӣ боша? Туи кия инҷа? Инҷа туй нест дӯстон барои саҳархӯрӣ деги хайрот. Деги оша дидам ошам форид. Биё хайр форида боша биё. Илтимос гапҳои хусусии худро дар ин ҷо нанависед дӯстони азизи мо, то ин ки ман ин хел комментариёро намехонам, шояд удалить кунам. Салом ба бобо, зинда бошам бобо. Охири шаб қарам дар хонаш хова. Шавҳарам дар хонаш хова. Маъруфҷон Қосим бошед Муҳаммад Хуҷа зинда бошед Маъруфҷон Қосимов. Акай повария сер рӯған бардор мада чиба не сухан кун ака тавақта биёр зохая сер рӯғанаша мебарда ин боби. Блин, ошум хӯрид, зинда бошӣ. Хай биё охи, оши хӯрда боша, на касе хӯраташ мебия. Ина мо намедонам ҳамин оша ки мехӯрад, лекин хӯрандаш пайдо мешавад. Иззатуллоҳ Каримӣ, салом хонум. Хеле хонум инҷа. Даниэл, ин кадом вилоят, кадом шаҳр? Ина вилояти Суғд, ноҳияи Масчо, ҷамоати Масчо, қишлоқи Сомониён 2, аканал боло. Низомуддин Раҳимов, и ош дар куҷо бошад? Биёяд ако дар Масчо. Дони радне амчунин. Куҷо дай ош? Масчо. Манам ошум хӯрид, магарам бихезам шила бихӯрам. Иззатулло Каримӣ, афғонистонӣ. Мулло Айваз Кучаков, салом алейкум. Ва алейкум салом, оғои Мулло Айвази Кучаков. Ака саломат бошед, шаби хуш. Района съёмка кардан фаромӯш накунед. Худо хоҳад наздии бозора барои шумо ҳам хеле як навори кӯтоҳ акад мекунам. Дониёр Бобохонов, мегӯм як ту Низомуддин Раҳимов, родной, саломат бошӣ. Салом, ман афғонистоним, шумо тоҷикистонӣ нестем? Ҳастем, чиба нестем? Мо аз Тоҷикистон ҳастем. Созен ҳама каса. Чӣ гапа охи, ки оша монди? Кадоме мана ҳамин ҷои хоб ма съёмка карда парфтаст мана. Ма ош кунам точно шила мешавад. Не, ҳаракат кунед. Мурғи фаровон борин шуда. Самир, шумо ҳаракат кунед, марҳала ба марҳала дар ютуб оши палава тамошо карда, он чуноне ки дар онҷа мегӯянд ҳамон корро кунед, худо хоҳад ош шумо шӯла намешавад, чун мардум дар онҷа бо таҷриба кор мекунанд. Э охи номер ма пурсид, ба чиба бите бугум? Ҳой ҳой, дар ин вай накунед. Иззатулло Каримӣ, салом, рафиқи тоҷикистонии мо. Миём Тоҷикистон, хуш омадӣ бар Тоҷикистони мо. Мошоалло, аз Самарқанд ба ҳаматон салом, Аллоҳ қувват диҳад. Омин, омин. Дасти мо нарасид, ҳеҷ гам не. Навбати оянда шояд ки насиб кунад. Ин даргоҳи мо даргоҳи ноумедӣ нест. Боз ой. Инаш ҳамтари шудага. Ангур ангур дида ранг мегирад, мегум ку. Ошхӯра бераҳм шума. Самир зикр ховар гуфтум рафт. О бите охи Лайваз Кучаков, иштиҳои соф мардум, зинда бошед. Мо дӯстон навора то кашидани ош навор мекунем. Баъди кашидани ош оғоз шуд, мо худоҳофизӣ мекунем. Муҳаммад Расул Раҳимов, хуш бар ҳолатон, салом аз Москва, зинда бошед. Шумо ҳам метавонед дар ҳамин кор саҳми арзании худтонро гузоред. Дар зери афроз якта рақами Душанбе Сити мондагӣ ҳастем. Метавонед саҳматонро гузоред. Пагоҳ дар ҳамин кори хайр шумо низ хуш шавед. Ирам ягон гап доштааст, ту дар дили нияти бад надорад. Не, ман дедора бигӯен, ягон шеър бигӯян, бисёр лаҳҷаи хуб дорем. Ӯ деде ки шеър мехонад, ҳамин навакак ман авваи граница овардам, аз зиёрати хонаи худо омадагӣ буд. Ухтамбой Ғофуров, ассалому alaykum, Sankt-Peterburgdan osh pishyaptimi? Ha. Oshni dam qilganmiz, xudo xohlasa bir 10 daqiqalardan keyin oshni tarqatamiz. Mana kelyapti odamlar oshga. Izzatullo Karimi salom bora rafiqoyat salom bugu az tarafi man. Az Izzatullo Karimi tamomi binanda ҳамин гирду атрофанги сари дега салом гуфта истодааст. Ошхира бера ҳамеша бача биё. Пачки? Пачки? Пачки меша? Капи. Умун мақсад бандиш пешов кама там. Одими ҷехта? Не, бача рафтам. Дониёр Бобохонов, Самирам бачаи дастони абитеш. Азиз теже салом, Самир зикр қати ки гап рав хоб кун гуфтам мерам. Ош тайёр шуд, просто соати даркорӣ ба оша мекашем дӯсто. Соати ровно 3 ошкашия сар мекунем ба вақти Тоҷикистон. Зиёратшо Мирзоев, салом алейкум. Ва алейкум салом. اگر به نیاداش باشد که پیاز دادن گویا از من نیستم. من نه در این Ой, Дилшод, ҳоҷи Дилшод. Мухлисотон шуморо суроғ карданд. Зинда бошед. Шаҳзод Шовиддинов, пагоҳ чӣ кор доред? Ма? Ина WhatsApp поинанда аст, ҳамон ҷай ку 3-1. Нависед агар маро дар назар дошта бошед. Оши наҳор дар куҷо додам, масҷон? Иззатулло Карими салом, соати чанд унҷо алон? Алон соат дар инҷо 2:43. Гӯшт арзон карда, бале марда арзон фурӯш. Ага як мурғбошори нов намере, не дӯстон. Дониёр. Аз Москва салом, ҳе Ҳусейнов. Чо мекин дода? Бо мун, бо вақти ошхӯрӣ дар гулоб гузарад. Ифтор не дӯстам, барои сархӯрӣ ош тақсим мекунем. Илтимос дӯстони азизи мо, дар бораи рақамгирӣ рақамтияи хас суҳбат накунед, заблокироватон менам, вообще ягон чи наменависед. Илтимос, эфира барои кораи шахсии худатон чаташ истифода набаред. Дониёр, Зикр, Самир, илтимос, инҷа гапу чапи худатонро назанед, пас блокировка мекунад. Иззатулло Карими салом, алон Ирон соати 1:14. Ялагам Москва дар рӯй кун муллоҷон. Гам нест ака. Чӣ бане? Ту сухан кун, просто Яндекс едара ташкил кун, биёяд ба сари ош. Самирҷон, илтимос, гапҳои хусусӣ назанед. Ман намехоҳам ягон каса, чӣ гӯем, хафа кунам. Илтимос, гапҳои хусусӣ назанед. Инҷа куҷо? Инҷа Масчо аст, Кулоб Сити. Давида ҳасти, ба назарам успеть намекунӣ, чун 10 дақиқаи дига мондааст то кашидани ош. Рекорди ин ош 10 дақиқа. 10 дақиқа пас дег мешӯем, дӯстон. Бачаҳо, дур истед, агар дидед халал нарасонед. Дур истед. Ина ош. Не, ман худам просто инҷа гапҳои паси пардагӣ буд, ҳамон звука куштам. Дониёршо, инҷа имшаб мо кам кардем оша, чун мардум тӯли чанд як ҳафта зиёд мешавад оша хӯрда истодааст, ба ҳамон хотир камтар кардем. Ё ин ки ҳамон спонсори анами ош бо зуру тавонаш ҳамин қадар ош кард. Хайр, Худованд бигзор як дона биринҷ ҳам бошад, Худованд хайрша қабул кунад. 55 кило. Иззатулло Каримӣ, салом рафиқ, шаб ба хайр, ман алон рафтам. Худо нигаҳдори шумо. Ман алон ошизӣ мекунам. Худо ҳофиз, Худо ҳофизи шумо бошад. Часпид. Брат, мо шо дружба шудан дар кор. Худованд ҳаматон нигаҳбон, дар ҳаққи ғарибо дуогӯ бошед. Бигзор Худо кунад ки ғариборо Худо дар коршон хор нахалад, касбу корашон баракат ато кунад, тамоми мушкилои дар сафар доранд сафарашонро осон гардонад. Сафар касо дигар сафар бехатар, касоне ки муқим ҳастанд дар он ҷо дар касбу корашон барака, лем дар коршон дар ғарибӣ хор нахалад. Ана Худо хоҳад ош омода шуд барои кашида бурдан. Дӯсто, Вашингтон weather, Наврӯз Нусратов. О, лаббай. Устод, тӯли якним соат моро тамошо кардед, бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Дига инҷа задухӯрди бисёр мешавад, дӯсто. Худоҳофизӣ мекунам, дӯсто. Худо нигаҳдори ҳар яке ки шумо шавад. Дар ҳамин ҷои мо аввал шуда барои беморо авқота мекашанд, баъдан ва барои халқ, барои касе расад насибаша гирифта меравад. Хайр, Худо ҳофиз. Ҳамунҷа будум, хандам гирифт. Безеб ку. Шоди Муҳаммад задем, дер даромадед. Ҳамун бачаи спортивкаи кабудпӯш дасташ дар дег марта зад. Исто, не инҷа охир камтар вай мешавад. О, тамом, дӯсто, бори дигар худоҳофизӣ мекунам. Ҳамин паслени комментариҳо дар паси парда мехонам ва худоҳофизӣ мекунам. Мана ҳоҷи бачаҳо, мо шудани шаби тор файзи ош. Ассалому алайкум. Калло бо мешам. Айни хӯрданаша морам кидат мекунӣ. Не, охи инҷа чун мегӯянд ки дар ҳамин айни хӯрдан худоҳофизӣ кун. Худованд шуморо нигаҳбон бошад, брат. Вай ашалаи мемирда бошам. Не, дӯсто, худо нигаҳдор. Гуфтам ки мо инҷа то ҳаминҷара мо навор мекунем, баъд аз вай дига иҷоза нест барои мо гӯем оша навор карданша, тақсимоташа, чун як кам бетартибиҳо шуданаша мумкин. Баъд намехоҳем ки ҳамин чизо дар ҳамин хели ҷоҳо нишон дода шавад. Худо кунад бачаҳои безани Худованд занҳои солеҳ солеҳа насиби рӯзияшон гардонад. Хонумҳои хоҳарои бешавҳар Худованд шавҳарҳои боимону ботақво насиби рӯзияшон гардонад. Коргароро кори хубшон диҳад Худованд. Дар ҳамин моҳи Рамазон дуогӯ ҳастем. Тоҷикистони азизи моро ҳамеша гулгулшукуфон гардонад, халқаш сарҷамъ гардонад, то ин ки дар сарҷамъии ҷамъият пешравӣ аст. Иншоаллоҳ худо кунад ки ҳамеша ҳамин хел сарҷамъ обод бошем. Яке ягонташ дарни дег. Зинда бошед Дониёр Бобохонов барои сухани хубатон. Омин ё Раббал оламин. Паноҳтон ба Худо.